ғоибназар Латифзода сокини 29 солаи ноҳияи Зафаробод аст ва ин субҳ ба шаҳри Хуҷанд омад, зеро дар шаҳр тақдири кори ӯ ҳал хоҳад шуд. Ду рӯз мешавад ки аз Федератсияи Русия корфармо барои пайдо кардани корманд ба Хуҷанд омадааст. ғоибназар бо 4 нафар дӯстонаш ки ҳама аз Зафаробод мебошанд барои пайдо кардани ҷойи корӣ аз Русия ба назди онҳо омад. Вай аз ин пеш дар Русия кор кардааст. Аз ин рӯ ба худ бовар дорад, агар кори хуб пешниҳод намоянд ҳатман ба кор меравад то шароити зиндагиашро беҳтар созад. солҳои аввали рафтан аз сабабе ки забони русӣ камтар танқисӣ кашидем ба корҳои грузчикӣ, тележникӣ, ба ҳамин монанд корҳо кор кардем. хай баъдтар ана повриам кор кардаги ҳастем, мақсад стройкабаям кор кардаги ҳастем, умуман таксигиам кардаги ҳастем. хай кор бошад, бовар кунед, ҳамин ман боварӣ дорам ки кор бошад ба ҳамин халқи мо камтар дастгирӣ кунам. тамоми намуди кора ҳама одам иҷро карда натонад. худо хоҳад насиб бошад, фақат ҳамин чиз бошад ки равем мо кор кунем, ҳамин вақташ ба ҳамон оиле ки моя пешниҳод кардаги да ҳамин чизоя ба тариқи шартнома ҳамон чизоя тиян мо ба дигараш иншоалло худо хоҳад ки мо кор ба даст додем, кор мекунем. ин ҷавон бошад аз ноҳияи Ашт аст. Асрор Шарипов ному насабаш буда 40 сола мебошад. Вай низ чанд сол дар соҳаҳои гуногуни Федератсияи Русия кор кардааст. Бинобар пандемия ки сарҳад маҳкам шуд, натавонист дубора ба ҷои кории худаш ки Русия аст равад. Аз ин рӯ ба мушкилӣ дучор гардид. ҳоло бошад барои ҳалли муаммояш ба шаҳр омад. мехоҳад ба ҷои кориаш баргардад то шароити иқтисодияш беҳтар гардад. границаҳо маҳкам, кори фаъолият нест, районо вообще-то дисокам Тоҷикистон ба муҳоҷири бисёру кор нест. Тоҷикистонанда муҳоҷир барои рафтан илоҷ нест. инҷа кор кунедам 500-600 сомон олиг метиҳад. инҷа зиндагӣ намегузарад. 3-4 фарзанд кутем. дар ҳамин ҳол аз раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғ иттилоъ медиҳанд ки давоми 2 рӯзи охир сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ барои бастани шартнома бо корфармо ба шаҳри Хуҷанд меоянд. дар як рӯз наздик 500 нафар аллакай шартномаҳои худро баста ба имзо расонданд. наздик 40 нафар аз муҳоҷирон ҳамчун мутахассиси баландсоҳа қабул гардиданд. намояндаҳои ширкати саҳомии кушодии ПИК ООО Техстрои шаҳри Москва барои ҷалб намудани қувваи корӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне муҳоҷирони меҳнатӣ ташриф оварданд. тӯли 2 рӯз мешавад ки имрӯз ва дирӯз дар маркази ҷавонон, дар қасри ҷавонони ба номи лоиқшудаи шаҳри Хуҷанд бо ибтикор ва ҳамкории раёсати хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрвандон барои ба Федератсияи Русия ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан ҷалб шуданд. ва Николай Попов сардори ҷамъияти саҳомии кушодии ПИК Техстрои шаҳри Москва аст. Вай мегӯяд коргоҳи онҳо пурра ба муҳоҷирони меҳнатӣ эҳтиёҷ дорад. аз ин рӯ тасмим гирифт ки бо гурӯҳи кориаш ки 13 нафарро ташкил медиҳад барои бастани шартнома бо онҳо рӯбарӯ суҳбат намоянд. давоми 2 рӯз наздик бо 1000 нафар сокинони Суғ шартномаро ба имзо мерасонанд. Кандидатам по приезду будет обеспечено проживание, питание в первый месяц, период адаптации. Кандидаты получат разрешение на работу для того, чтобы можно было официально получать заработную плату на банковскую карту, ну и, соответственно, делать отчисления в пенсионный фонд. Вот. Граждане будут работать в компаниях группы компаний ПИК, то есть это не только Техстрой. Планируется также трудоустройство в компанию Стройкрафт, ну и другие компании, которые также будут в дальнейшем производить набор. Сегодня мы завершим набор в городе Худжанде и завтра будем производить набор в Душанбе. масъулини корхонаҳои Федератсияи Русия мегӯянд муҳоҷирони меҳнатӣ барои ба қайд гирифтан ва шартнома бастан бо худ шиноснома дошта бошанд. ҳамчунин донистани забони русӣ ҳатмӣ мебошад. барои онҳо мутахассисони соҳаи сохтмон лозим мебошад. музди маоши онҳо аз рӯи шартнома сурат мегирад. муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар Русия бо хона таъмин мешаванд. Все кандидаты, которые не успели пройти и приехать на отбор, необходимо будет приехать на отбор в город Душанбе. При себе необходимо иметь паспорт. Кандидатов минимальные требования – это знание русского языка
и знание той специальности, на которую они будут проходить отбор. В настоящий момент отбор проходит по специальностям каменщик, плиточник, гипсокартонщик, плотник и мастер по стяжке. Вот, в дальнейшем при следующих отборах будут и другие специальности, но в настоящий момент потребность именно в этих специальностях. В настоящий момент порядка 1000 кандидатов мы готовы отобрать. Вот. В дальнейшем эта цифра может быть увеличена. Ну, сами понимаем, что еще зависит от карантинных, скажем так, условий. Если карантинные условия будут мягче, то, возможно, потребность будет падать, так как не будет дефицита. қабули сокинон аз ҷониби масъулини корхонаи пиктехстрои шаҳри Москваи Федератсияи Русия аз соати 9 то 20 ҷараён гирифт. Шурӯъ аз санаи 4 март то 6 онҳо дар шаҳри Душанбе қарор мегиранд то сокинони хоҳишмандро барои кор ба Федератсияи Русия тариқи шартнома бо кор таъмин намоянд. гузориши Мафтуншукур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.